Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо мисли ҳамавақта беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин моро бо лайкҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, ширкати Шифофармо тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёр блогерҳои машҳури тоҷик ҳамкорӣ мекунанд ва ширкати Шифофармо ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст ва барои онҳо беҳтарин пешниҳодҳоро таъмин мекунад. Доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро шумо метавонед худи ҳозир аз ширкати Шифофармо харидорӣ кунед. Барои ин ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Дӯстон, имрӯз аз соати 18:00 ба вақти Москва ва 20:00 ба вақти Душанбе турнири Open FC 16 баргузор мегардад, ки дар он ду ҷангвари тоҷик баромад мекунанд. Ҷаҳонгир Сайҷамолов бо рекорди 15:5 зидди Зелимхан Юсупов бо рекорди 14:8 ва Манучер Давлатов бо рекорди 1:0 зидди варзигари узбек Ҷаҳонгир Ҷамолиддинов бо рекорди 1:2. Бояд гуфт ки ҷангваро вазни даркориро карда тавонистанд. Акнун онҳоро муҳориба интизор аст. Ссилкаи пахши мустақими ин турнирро мо дар телеграм-канали Паҳлавон пешкаш шумо мекунем. Ссилкаи телеграм дар описани видео. Ба ҳар ду ҷангваро муваффақият ва танҳо ғалаба орзумандем. Дӯстон, бояд гуфт ки шаби гузашта шаби муҳорибаҳои варзигарони тоҷик буд. Шаби гузашта се варзигари тоҷик муҳориба гузаронданд. Лоиқ Раҷабов дар ташкилоти Eagle FC, Амуибшо Гулобов ва Доробшо Наботов бошад дар ташкилоти AMC Fight Night. Мутаассифона Муибшо Гулобов дар муҳорибаи худ зидди Николай Денисов дар охири муҳориба шикаст хӯрд. Лекин бояд гуфт ки тамоми се раунд варзигари тоҷик аз рақиби худ дида бартарӣ зиёдтар дошт, аммо дар охир бо тариқи сабмишн шикаст хӯрд. Мо ба Муиб гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар, ҳамааш дар пеш аст. Дуюм муҳорибаи варзигарони тоҷик низ дар ташкилоти AMC Fight Night баргузор гардид. Доробшон Наботов бо рекорди 5:0 аллакай дар якум раунд рақиби худ Мурад Абдулазимовро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода рекорди худро 6:0 кард ва мо Доробшо даста ва ҳамаи мухлисони ӯро бо чунин ғалаба табрик мекунем. Сеюм муҳорибаи варзигарони тоҷик ин муҳорибаи Лоиқ Раҷабов зидди Зак Зен дар ташкилоти Eagle FC дар Амрико дар шаҳри Майами баргузор гардид. Муҳорибаи хеле дурахшон буд. Гарчанде ки муҳориба дар якум раунд ба анҷом расид, бояд гуфт ки дар он ҷангваро чанд маротиба ба якдигар бо тариқи усул таҳдид карданд. Дар охири якум раунд Лоиқ Закро нафасгир карда ғалаба ба даст овард, ки мо Лоиқро бо ин ғалаба ва тамоми мухлисони ӯро табрик мекунем. муҳорибаи пурраро метавонед дар канали мо тамошо кунед. Ссилкаш ҳозир дар кунҷи рости экранҳои шумо мебарояд. Баъди муҳориба Лоиқ Раҷабов изҳори миннатдории худро ба мухлисони тоҷик расонд. Марҳамат суханҳои Лоиқ. Бародаро, ғолибияти ҳамаи мо раҳмати калон барои шумо дар ҳамаи организатсия шумо газават мекунед. Больше чем ба 100,000 раҳмат. Мо дар шумерем, алҳамдулиллаҳ. Салом ба ҳама. Дӯстон, ҳозир боша реаксияи Ҳабиб Нурмагомедов, яъне суханҳо ва фикр ақидаи ӯ аз турнири аввалини худ Eagle FC дар Амрико. Салом бачаҳо, ман хурсандам, ман розиам. Мо беҳтарин муҳорибаҳоро имрӯз дар ин ҷо дидем. Ин саҳар вақте ки ман аз хоб бедор шудам, ман чунин дар ҳаяҷон будам, гӯё ки бегоҳ маро муҳориба интизор аст. Ман ҳамин гуна ҳиссиётҳо доштам вақте ки бедор шудам, аммо ман фаҳмидам ки ман ҷанг намекунам, лекин маро муҳорибаҳои зиёд интизор аст. Мефаҳмед, барои ҳамӣ ин рӯз рӯзи осон набуд. Ман каме дар хиҷолат будам, аммо ҳозир ман қаноатмандам. Ин турнири хеле хуб буд. Гуфта метавонӣ ки имрӯз ягон ҷангвар бо баромади худ туро ҳайрон карда тавонист. Рост дига маро ду ҷангвар ҳайрон кард. Рэй Борг. Ман гапа ростша мегӯм. Ман аз ӯ чунин баромад интизор набудам. ӯ маро ҳайрон кард ва албатта ки Сергей Харитонов. ӯ ба муҳориба бо нақшаи беҳтарин зидди рақиби сахт баромад. Барои ҳамин бале, ду ҷангвар маро сахт ҳайрон карданд. Дана Вайт гуфт ки мехоҳад ки ту вазифаи промоутерро бо роҳи душвор омӯзӣ. Ба мо гӯй ки дар ин кор буд ягон чизи махсусан душвор. ин аниқ кори осон нест. Барои ҳамин бале, Дана рост мегӯяд.
медонем ва мо бо дана моҳи оянда дар Вегас вохӯрӣ дорем. Мо вомехӯрем, хуб суҳбат мекунем. Оиди ҳамаи ин корҳо. Медонем ман дар ин соҳа навкорам. Ӯ бошад чанд сол шуд дар ин кор аст. Чӣ гуна ӯ таҷриба дорад ва ӯ дар ин бозӣ беҳтарин аст. Барои ҳамин аз ӯ омӯхтан барои ман шараф аст. ин аввалин турнири шумо дар Амрико дар ин майдон FLX буд. Умуман ин таҷриба чанд қадар ба ту маъқул шуд ва ту аз маҳсулоти сохтаи худ розӣ ҳастӣ ё не? Бале, ба ман хеле маъқул шуд. Имрӯз дар майдон қувваи хуб буд. Одами кам, ҳамагӣ 250 одам буд. Ва медонед, ин майдон, ман ин гуна майдонҳоро ковид стайл меномам. Одами кам ва мо ҳамаи корро кардем, то ин ки ҷангваро ҳамаи чизҳои даркории худро дошта бошанд. Мо онҳоро хуб нигоҳубин кардем ва ман бо бисёри ҷангваро гап задам. Аз онҳо пурсидем ки чӣ гуна онҳо худро ҳис мекунанд. Шояд дар турнирҳои оянда ягон чизро иваз кардан дар кор, чӣ ба онҳо маъқул нест. Ман ин чизҳоро аз онҳо пурсидам ва албатта ки бисёри чизҳое ҳаст ки мо бояд онҳоро ислоҳ кунем. Мо танҳо калон шуда истодаем ва турнири навбатӣ дар ин ҷо мегзарад. рӯзи 11 март Кевин Ли зидди Диего Санчес. Ман дар ин ҷо мешам ва ман бесаброна ин турнирро интизорам. Ҳабиб, гӯй ки чӣ душвортар аст? Ҳабиб мураббӣ ё Ҳабиб промоутер? Рост дига ман фикр мекунам ки мураббӣ будан душвортар аст. Ман чунин фикр мекунам. Чунки вақте ки ту дар роли мураббӣ ва ту ба муҳориба мебароӣ ва дар кунҷи бародари худ, дар кунҷи дӯсти худ истода маслиҳат медиҳӣ, ин чиз барои ман хеле душвор аст. қувваи зиёди маро мегирад. Промоутер будан ҳам албатта осон нест, аммо мураббӣ будан ба фикри ман душвортар аст. Дӯстон, ин буд ҷойҳои асосии суҳбати Ҳабиб бо журналистҳо ва реаксияи ӯ аз турнири Eagle FC 44. ва дӯстон бояд гуфт ки Ҳабиб аз ҷангваро камбудиҳои ташкилоти худро мепурсад ва ғамхорӣ мекунад. ин кори хеле хуб аст, чунки бисёри ҷангваро аз пул дида муносибатро бисёртар қадр мекунанд. Масалан, Фрэнсис Нгану ки дар охирон интервюи худ гуфта буд, ё ин ки Фёдор Емельяненко, ӯ дар UFC ягон маротиба баромад кардагӣ нест ва худи Фёдор чанд маротиба гуфта буд ки сабаби ин кор Дана Вайт аст. Дана Вайт бо онҳо муносибати нохуб кардааст. барои ҳамин коре ки Ҳабиб карда истодааст кори хеле дуруст аст. Дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидоатонро нависен, дар канал обуна шавен. То боздид хонободу сарбаланд бошем.